дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 12 сафири нави фавқулода ва мухтори кишварҳои хориҷӣ эътимоднома қабул намуданд. ба вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии тоҷикистон маводи масрафии озмоишгоҳӣ расонида шуд. Акмалиддин, Темур ва Мишгона беҳтарин варзишгарони соли 2021 эълон шуданд. беҳтарин шаҳру ноҳияҳои варзишӣ дар соли 2021 муайян шуданд. азми роҳандозии тури сайёҳӣ аз тариқи қатор миёни Тоҷикистону Ӯзбекистон. дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 12 сафири нави фавқулода ва мухтори кишварҳои хориҷӣ эътимоднома қабул намуданд. зимни маросими эътимодномасупорӣ ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сафирони фавқулода ва мухтори Япония Айки Тошиҳиро, ҷумҳурии Корея Квон Донг Сок, ҷумҳурии Арабии Миср Назиҳ Али Баҳа ад-Дин ал-Нагари, аморати муттаҳидаи араб Муҳаммад Саид Муҳаммад ал-Ариқӣ, салтанати Уммон Иброҳим ибн Аҳмад ал-Муини, давлати Исроил хонум Зеавид бен Хилел, подшоҳии Белгия Анри Вантигем, ҷумҳурии Австрия Вилли Кемпел, подшоҳии Норвегия Ҷон Микал Квистад, Румыния хонум Меделина Лупу, ордени мухтори Малта Иван Лалан Бердутик ва Канада Алан Хемсен эътимодномаҳоро бо паёму дуруд аз роҳбарияти кишварҳои хеш тақдим карданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ ҳамаи сафиронро ба муносибати оғоз гардидани фаъолияти дипломатияшон дар ин маснади пуршарафу ҳамзамон сермасъул дар ҷумҳурии Тоҷикистон самимона табрику таҳният гуфта бо итминон иброз доштанд ки сафирон бо талошу фаъолияти самарабахши худ ҷиҳати таккони тоза бахшидан ба муносибатҳои шарикии кишварҳои мо дар арзаҳои гуногуни ҳамкорӣ саҳми арзанда хоҳанд гузошт. пешвои муаззами миллат таъкид доштанд ки давлати Тоҷикистон таи 30 соли соҳиби истиқлоли худ пайваста кӯшиш ба харҷ додааст ки бо тамоми кишварҳои дуру наздик равобити фаъолу созанда ба роҳ монда сафи шарикону дӯстонашро дар арзаи байналмилалӣ бештар густурда гардонад. то имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон бо 180 давлати минтақаҳои гуногуни олам робитаҳои дипломатияшро барпо намуда дар ростои рушди бемайлони муносибатҳои худ бо ин кишварҳо пайгирона тадбирҳои зарурӣ меандешад. дар Фарҷом пешвои муаззами миллат бори дигар ба ҳамаи сафирон ба муносибати оғози фаъолияташон барору комёбӣ орзу намуда омодагии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро баҳри мусоидат дар самти пешбурди фаъолияти дипломатияшон махсус таъкид карданд. ба вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон барои муайян намудани шаклҳои нави сирояти COVID-19 аз ҷониби Агентии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико оид ба рушди байналмилалӣ USAID як миқдор маводи масрафии озмоишгоҳӣ тақдим карда шуд, изҳор додааст Амид Ховар. дар маросими қабули маводи мазкур муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ Абдухолиқ Амирзода, намояндагони Агентии Амрико оид ба рушди байналмилалӣ USAID дар Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ иштирок намуданд. зикр шуд ки яке аз самтҳои афзалиятноки мубориза бо бемориҳои сироятӣ ин муайян намудани барангезандаи беморӣ тавассути ташхисҳои озмоишӣ мебошад. дар ин замина соли 2021 тавассути барномаи марказҳои пешгирӣ ва мубориза бар зидди бемориҳои Амрико дар минтақаи Осиёи марказӣ ба Тоҷикистон 4 маҷмӯи озмоишгоҳии вирусологии ТЗП-ПЦР бо 3 дастгоҳи занҷираи полимеразӣ тақдим карда шуд ки онҳо ба шаҳру ноҳияҳои Панҷакент, Исфара, Истарафшан ва Қубудиён дастрас, насб ва мавриди истифода қарор дода шуданд. бояд гуфт ки яке аз масъалаҳое ки айни замон Созмони ҷаҳонии тандурустӣ ҳамчун афзалият дар роҳи мубориза бар зидди бемориҳои сироятӣ муқаррар кардааст, ин бо роҳи секвенатсия дақиқ муайян намудани шаклу намуд ва гурӯҳи барангезандаи бемории сироятӣ мебошад. паҳлавони тоҷик Темур Раҳимов дар Тоҷикистон беҳтарин варзишгари соли 2021 дониста шуд, хабар медиҳад Кумитаи миллии олимпияи Тоҷикистон.
Теймур Раҳимов соли 2021 дар Гранд-слами Баку, медали нуқра дар Гранд-слами Абузаби ва қаҳрамонии Осиё Уқёнусия медали биринҷи ва дар мусобиқаи байналмилалии ҷудои ҷоми президенти Тоҷикистон медали тилло ба даст овард. Ҳамчунин Раҳимов дар маросими кушодашавии 32-юм бозиҳои олимпӣ дар Токио, Ҷопон парчамбардори ҳайати олимпии Тоҷикистон буд. ҷоизаи беҳтарин варзишгари соли 2021 аз рӯи намудҳои ғайриолимпии варзиш насиби Акмалиддин Каримов шуд. Акмалиддин дар қаҳрамонии ҷаҳонии самбо ба гирифтани унвони қаҳрамонии ҷаҳон даст ёфта, дар ҷоми президенти ФИАС дар шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия медали нуқра, дар ҷоми ҷаҳон дар шаҳри Москав медали биринҷӣ ба даст овард. Инчунин Мишгона Самадова ки соли гузашта дар ҷоми ҷаҳон ба гирифтани медали тилло ва дар чемпионати Осиё ба гирифтани медали биринҷӣ мушарраф гардид, ҷоизаи беҳтарин варзишгарбонии солро сазовор шуд. Ҳамчунин дар ин маросим дар дигар номинатсияҳо беҳтаринҳо муайян шуданд, аз ҷумла беҳтарин федератсияи миллӣ, беҳтарин дастаи варзишӣ, беҳтарин мураббии соли 2021, беҳтарин шориҳи варзишӣ, беҳтарин муассисаи тарғибгари соҳаи варзиш дар соли 2021, беҳтарин иншооти варзишӣ ва беҳтарин мактабҳои варзишӣ. Дар ин бора Спутник Тоҷикистон иттилоъ медиҳад. дар кӯхи суриши шаҳри Душанбе маросими ҷоизасупории соҳаи варзиши мамлакат дар соли 2021 баргузор гардид. Аз рӯи номинатсияи беҳтарин шаҳр ноҳияи варзишӣ дар соли 2021 шаҳрҳои Душанбе, Кӯлоб, Гулистон, Хорух ва ноҳияи Тоҷикобод бо дар назар дошти таваҷҷуҳи хосашон ба соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш ғолиб дониста шуданд. Иттилоъ медиҳад Амид Ховар. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо мақсади таъмини оммавияти тарбияи ҷисмонӣ, таҳкими тарзи ҳаёти солим, омодасозии варзишгарони касбии тоҷик ҷиҳати иштирок дар мусобиқаҳои бонуфузи байналмилалӣ мунтазам тадбирҳои зарурӣ меандешад. тавре дар мақомоти мазкур ба Амид Ховар иттилоъ доданд, дар зарфи 5 соли охир дар пойтахт шаҳри Душанбе 262 майдончаи варзиш ва бозии кӯдакона бунёд карда шуд ки имрӯз сокинони пойтахт аз ҷумла ҷавонону наврасон аз онҳо босамар истифода бурда истоданд. варзишгарони шаҳр дар мусобиқаҳои бонуфузи шаҳрӣ ва ҷумҳуриявию байналмилалӣ ширкат варзида соҳиби 9000 медал гардиданд. ҷумҳуриҳои Тоҷикистону Ӯзбекистон мехоҳанд хатсайрҳои сайёҳии ҷадид ба воситаи қатор аз шаҳрҳои Андиҷон, Конибодом, Хуҷанд, Душанбе, Самарқанд, Бухоро, Қаршӣ убур кунанд. Убайдулло Обидов, сардори корхонаи воҳидии давлатии роҳи оҳан дар вилояти Суғд гуфт, тарҳи ташкили хатсайри нави мусофирбарию сайёҳӣ ба шаҳрҳои Ӯзбекистон ҳанӯз 2 сол қабл рӯи даст гирифта шуда буд. Аммо хуруҷи пандемияи коронавирус монеи иҷроӣ кардани тасмим гардид. хушбахтона ҳоло вазъият беҳтар шудааст. мо ба унвони ҳукумати кишвар муроҷиат намудем ва умедворем ин хатсайр роҳандозӣ хоҳад шуд, гуфт Обидов. сардори идораи роҳи оҳани вилояти Суғд дар суҳбат ба Спутник Тоҷикистон гуфт, хатсайри мазкури сайёҳӣ аз миёни якчанд шаҳрҳои 2 кишвари ҳамҷавор Андиҷон, Конибодом, Хуҷанд, Душанбе, Самарқанд, Бухоро, Қаршӣ убур хоҳанд кард. масъулин мегӯянд барои роҳандозии ин тарҳ ҳолати техникии ҳамаи қаторҳои мусофирбарӣ омода карда шудааст. сомиёни азиз, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии хабар ба поён мерасад. барои ҳар яке шумо таҳниятиро хоҳонем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.